Салом дӯстон, бо шумо Мирзоир Гайров ва Муҳаммадиёр Гайров. чӣ хеле ки медонед канали асосии мара маҳкам кардагам ва айни ҳол дар оҷа видео парофта наметонам. Ай сабаби ду жалба ай тараф YouTube гирифтан. Ҳоз YouTube ранг дихтаракои 18 сола нузглак шидагай. Я видео партой на партой ки уже қонуношна вайрон карди ва сразу жалба мепартоям. А чӣ хеле ки медонед моҳи январ пур хабарҳои футболай. Трансфери зимистона ҳуй шидагай, бозиҳои сезонӣ давом дора. Барои ҳамин тез дар канал обуна шав ки аз хабарҳои нави футбол қафо намонӣ. Бале, дар канал ҳар дуямон баромад мекунем. Ман админи 11 бозингар ва ин бошад додарам админи майдонтиҷӣ. Худо раҳматӣ. Оли каналта маҳкам кунам ба дарди мара мефаҳмӣ. Гирья макун азизакам. Соли 2018 ба охир расид ва вақти омаdaa ки пешгӯӣ кунем кадом футболбоз имсол соҳиби Туби Тиллои мегардад. Чӣ хеле ки медонед дар соли 2018 Лука Модрич гегемонияи Криштиану Роналдо ва Лионел Мессиро шикаст ва ғолиби Туби Тиллои шуд. Дар соли 2019 Лео Варон бозиҳояшонро бо қувваҳои нав сар мекунанд, вале аз пушташон пур аз ситораҳои ҷавони дигар ҳастанд ки хоҳиши соҳиб шудани ҷоизаи асосӣ дар футболро доранд. Ин то 5 футболбозоне ки имсол метавонанд соҳиби Туби Тиллои гарданд. Рафтем. Киҷо? Роналдо туи дора ош наҳорохи? Бе манам жад ки ман меём. То тара маш жад мекунем ки бел лапотка оша хурдам. Бе. Чӣ шумо намеред? ҷои панҷум Харри Кейн. Ба фикрам беҳтарин футболбози англисӣ асри 21. Имсол барои Кейн соли муҳимай. Метавонад ҳамеша қаҳрамони маҳаллӣ шавад ва карьераша дар Тоттенхем давом диҳад ё ин ки ба ягон топ клуб гузарад. Манчестер Юнайтед, ПСЖ, Барселона ва Реал. Ҳар яки ин вариантҳо метавонад амалӣ гардад агар бозингар хоҳиши тарк кардани даста кунад. Харри Кейн дар чемпионати Англия 3-4 сезон аст ки бисёр гол мезанад ва айни ҳол аз ҳама футболбози қиматтарин ба ҳисоб меравад. 201 миллион евро. Туби Тиллои барои Кейн ин як афсона аст. Вале ки медонад, яке Тоттенхем ғолиби Лига Чемпионҳо мешавад? ҷои чорум Килиан Мбаппе. Вундеркинди фаронсавӣ ба ин қуллаҳои баланд расид дар ин сину солаш, вале аз ҳама муҳимаш ӯ ай ки ин танҳо аввали карьерашай. Ҷоизаҳо ва трофеҳо ӯро дар пеш интизоранд. Сол ба сол ӯ тезтар медавад, бисёртар гол мезанад ва аз нуқтаи назари лидерӣ худашро дар майдон хубтар нишон медиҳад. Фикр мекунам Неймар пушаймонай ба Париж гузаштан. Ӯ ай Барселона аз сояи Месси ба ПСЖ гирехт, не ки сояи Мбаппе аз сояи Мессира калонтарай ва дар соли 2019 аз сояи ӯ баромадан боз ҳам мушкилтар мешавад. Дар соли 2018 дар овоздиҳии Туби Тиллои ӯ ҷои чорумро гирифт ва ин дар 18-солагӣ. Мбаппе ягона футболбозест ки махсус ман боварӣ дорам ки дар оянда ӯ соҳиби Туби Тиллои мегардад. ҷои сеюм Муҳаммад Салаҳ. Бозингари мисрӣ метавонист Туби Тиллоиро соли 2018 гирад, вале бохт аз Реал Мадрид дар финали Лига Чемпионҳо ва бозии баъд дар ҷоми ҷаҳон дар Россия шансҳои Салаҳро барои ин ҷоиза кам кард. Бисёриҳо мегуфтанд ки Муҳаммад бозингари як сезон аст, вале ӯ ба ҳама тасдиқ кард ки ин тавр нест. Дар сезони ҷорӣ Салаҳ бо системаи гол ҷамъи пас беҳтарин бозингари ин турнир мебошад. Ливерпул дар Англия дар ҷои якум қарор дорад ва метавонад ғолиби ин турнир шавад. Агар боз Салаҳ дар Лига Чемпион худашро хуб нишон диҳад, бе ягон гуфтугӯ метавонад имсол Туби Тиллоиро гирад. ҷои дуюм Криштиану Роналдо. Ба ҳоли бозингари Португалӣ ҳамаи хетерҳояш механдиданд вақте дар аввали сезон дар Ювентус гол зада наметонист. Аҳози ин хетерҳояш чӣ мегӯянд вақте дар рӯйхати бомбардирҳои серия А дар ҷои якум қарор дорад? Туби Тиллои барои Криштиану Роналдо пурра аз баромадаш дар Ювентус дар Лигаи Чемпионҳо вобастаи. Чемпиони Италия онҳо бемушкилӣ мешаванд ва танҳо турнири асосӣ мемонад Лигаи Чемпионҳо. Роналдо мисли пешина зур аст, аллакай ба бозиҳои даста одат кард ва Ювентусро бошад дар Европа танҳо баъзеҳо манъ карда метавонанд ва ҳаминам аниқ нест. Криш ҳамавақт кӯшиш мекунад ки аз Месси беҳтар бошад. Барои ҳамин имсол ҳамаи кора мекунад ки шашум Туби Тиллоиро гирад. ҷои якум Нуриддин Давронов. Футболбоз тоҷик бахтиёр. Айрӯи мавзӯъ бихон? Анҷа тағбуз карда мешавад.
ҷои якум Лионел Месси. Футболбози аргентинӣ аҳамият надод ки ӯро ба сегона довталаб барои Туби Тиллои илова накарданд, вале ӯ мисли пешина ҳамаи рекордҳоро дар Ла Лига зада истодааст ва Барселонаро барои ғолибиятҳои нав оварда истодааст. Лео дар сезони гузашта хеле хуб бозӣ кард, вале Барселона дар Лига Чемпионҳо аз Рома мағлуб шуд ва Аргентина бошад дар ҷоми ҷаҳон бозиҳои бад нишон дод. Имсол бошад тимҳо дар ягон турнири калон бозӣ намекунанд ва ин маънои онро дорад ки барои ғолиби Туби Тиллои шудан аввалан ба камёбиҳои даста нигоҳ мекунанд. Айни ҳол Месси бе гуфтугӯ беҳтарин футболбози ҷаҳон аст. Бозиҳо дар Барселона гапҳои моро тасдиқ мекунад. Барселона метавонад имсол требл кунад бо ин гуна Месси. То ягон чиз иваз намешавад. Месси довталаби асосист барои Туби Тиллои. инҳо футболбозоне буданд ки имконияти бисёртар доранд барои ғолиби Туби Тиллои, вале кӣ медонад, мумкин имсол ҳам боз ноҳаққӣ шаваду ин ҷоиза ба дасти футболбози ғалтад ки тамоман ӯро арзанда нест. Агар хоҳед ки аз хабарҳои нави футбол ва трансферҳои зимистона бохабар бошед, ҳатман дар ин канал обуна шавед ва дар комментария нависед дар бораи кадом мавзӯъ шумо мехоҳед ки боз мо суҳбат гузаронем. Бо шумо буд Гайрупҳо. Хайр.